саволи дигар ки барои мардҳо ҳурҳои биҳиштӣ аст, барои занҳо ҳамсар ҳаст ё на? На, нест. барои мардҳо Худои меҳрубон, яъне занҳое ки дар дунё доштанд, инҳо ҳам занҳошон мешаванд. бо бозами ин Аллоҳи меҳрубон ҳурҳои биҳиштӣ, яъне бо занҳои барои мардҳо Аллоҳ таслим мекунад. вале барои занҳо челе ки барои зан, барои мард 70 ҳур ё аз ӯ зиёда Аллоҳ ато мекунад, барои як зан 70 мард, яъне аз ҳурҳои гӯем ӯ ҳурҳо ҳама аввалан ку онҳо гӯем ҳамчу аз ҷинси зананд, ҳур мардак намешавад. яъне барои як зан 70 мард агар худо тиҳад, ин аку ҷиҳати шаръиш ку нодуруст ай, лекин аз ҷиҳати ақлӣ гирен хоҳаро модарои азиз, ки зан тоби ҳамира дорад ё надорад, тоқати ҳамира дорад ё надорад. ҳол он ки дар ҷаннат он қувваву қудрате ки мардак дар дунё дорад, медонед чандин баробар зиёд мешавад, ки ин қадар ҳурҳо қати мақсад мард бо инҳо зиндагӣ мешавад, бо инҳо ҳамхоба мешавад. агар мардҳои мешуд дар ҷаннату қуввату қудрати онҳо зиёд мешуд, ин як зан ҳолаш чӣ мешуд? ин маъноеро надорад хоҳарои азиз. мара ин саволҳоро пештара мекарданд, чаро мардак 4 занда ҳақ дораву занак 4 шавҳарда ҳақ надорад? ин суолҳоро шумо накунед. ин поймол кардани ҳаққи шумо нест. ин бар шумо баръакс раҳмай, тараҳҳум аст. ин бисёр гӯем ҳикматҳои зиёде дорад. дигар занамро як бор талоқ кардам, боз никоҳ кардам. чанд рӯз пеш дар ҳолати ғазаб буданам, гуфтам ман ба ту зиндагӣ кунам, зиндагим ҳаром. оё талоқ шуд? 2 фарзанд дорам, илтимос масиҳат диҳед. агар якумш вақте гуфтӣ ман талоқат кардум, ӯ як талоқи раҷъӣ шуда буд. вақте ки бо дуюм бор гуфтӣ ки зиндагӣ кунам, зиндагим бо ту ҳаром аст, ин талоқи боин аст. яъне аллакай инҳо ҷамъ мешаванд. талоқи раҷъӣ бо талоқи боин ҷамъ мешавад, яъне аллакай 2 талоқ аст. шумо метавонед ки аз сар никоҳ кунед, зиндагӣ кунед, ки эҳтиёт кунед ки агар як талоқи дигар шавад, инш бо дар болои 2 ҷамъ мешавад, 3 мешавад. баъди ин дигар барои тумо фатво дода наметавонем. охирин саволе ки омадааст, бародарон хоҳарони азиз, дар никоҳ падару модари ҳар ду тараф розӣ набошанд, никоҳ қабул ҳаст ё на? яъне хоҳарову додарои азиз, мо дар шариатмон, дар мазҳабмон алалхусус ибораҳое дорем. вала юҷбиру валиюн болиға валав бикран, яъне ҳеҷ гоҳ падару модар ҳақ надорад ки духтара маҷбур ба шавҳар барорад. падару модар ин ҳаққа надорад ки бачара ба зур зан тиҳад. вале хоҳарои азиз, бародарои хеле меҳрубон, шумо ҳаракат кунед ки аз ақлу аз далолати падару модаротон истифода баред. вақте шумо падара намепурсед, модара намепурсед, ё ҳадди ақал мисол огоҳшон намекунед ки ман шавҳар мекунам, огоҳш намекунед ки ман зан мегирам. вақте онҳо огоҳ мешаванд, ту медонӣ ки дуои 3 нафар дар пеши Худои меҳрубон қабул аз яд падару модарад. агар вай дуо кунад ки Худоё, ҳамин фарзанда ки ман ин қадар заҳмат кашиду меҳнат кардам, имрӯз ки бе иҷозати ман, бе огоҳ кардани ман зандор шид ё шавҳардор шид, Худо баракат наёвад, ту зиндагӣ чӣ мешавад? ё тура мақсад дигар бигӯяд ки бачам рафти зан гирифтӣ, шавҳар кардӣ, дигар худат медонӣ зиндагӣ, дигар мара суроғ накун. ида ҳақ дорад вай. бар ҳамин хоҳарову бародарои азиз, падару модарро розӣ кунед, бо падару модар маслиҳат кунед, бо дуои неки онҳо иншоаллоҳ шумо никоҳ кунед, зиндагӣ бо баракат мебинед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.